Garde! Ҳамада ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинӯ подписчикҳо, хуш омадед дӯстои азиз ба канали мо. Зинда ва сарбаланд бошед дӯстои азиз, ки видеои моро дастгирӣ мекунед. Барои дастгирии канал дӯстои азиз, яктаи лайк дар видео мебинем, видеоро то охирша тамошо мекунем ва фикротро ҳатман дар комментария бинависед. Хеле мебинед дар молем омадем ҳаво айдина шав тақрибан соатҳои 8:09 дабуд борон сар кард. даи боло бошад дар тарафҳои айлоқҳо барф борид дӯстои азиз. ин ахтон нигоҳ кунед. уже барф зад маҳкам кард болора, дигар намешава рафта. Фақат ами таҳ метавонӣ молта бугардонӣ баҳзур. ин тарафҳо мақсад назар ба боло гармтарай, барое ки аз сатҳи баҳр пасттарай. мо бошем 2700 метр тақрибан аз сатҳи баҳр баландем. ӯ торои каҳдани задаги ине ки кам. ин мошинои деҳаи сугата ина карточка кашидаисан. хеле мебинед карточка бурдаисан 66 хати. бай поёна карточка мефуронанд, мардум инҷа камазо ҳастанд, мехаранд, мегиранд, мераванд. ин ахтони абор бинед пагодара. тарафҳои район гуфтем дӯстои азиз, назар ба иҷа гармтарай, барое ки аз сатҳи баҳр пастай. дар иҷа барф мезанад, тақрибан як 15 ё ки 20 рӯз баъд мумкин дар оҷо барф бизане, ки барфи кам мезанад назар ба иса. дар иҷа уже якмин барф ҳам бигем, ҳамин барф хато намекунем. уже зада боло ҳамин оҳиста оҳиста уже ки як барф ки зад хунук мекунад, поёнта бо мезанад. мумкин як ё ду бор гап бизанад, дар деҳа дар қишлоқ ҳам барф бизанад. молам хушрувак чаридааст ба ҳамон хотир дӯстои азиз, ки борун вақте ки дар алаф мезанад, алафи хоқиш хеле мулоим мешава, мақсад хӯрданашам осон мешава. беҳад чаридааст, сарш аз замин ҳуҷ намекунад. майда майда хулоса гап чаридааст. ин боруне ки шумо мебинед дӯстои азиз боридааст, ай моҳи июн дар моҳи май дурӯғ нагӯм, агар як бор ё ки ду бор борун зада боша задагӣ. ай моҳи июн то ҳозира борун задагӣ нестагина дар ҳамин тарафҳо. ин гуфтаи гапҳо якми ё дуюми борун мешава. ана територия бардорои азиз, гуфтанам на ки ами ҷои кавгай беҳад кавг бисёр дора. ҳамин хеле сар мешава, ҳамин дарам та мерава то охирша. ин тарафшам бинед чи дараи калонай. ҳамин ҷои кавгай, поёнаш дарёай, ов мерава, галмоӣ дора, мақсад фарел. инай мошинои деҳаи сугади дим 66 ки нарафтааст аз ҳамин тарӯз. шерои нар бардорои азиз, ай ҳама моменти қине ки дар молай ими таманай. вақте ки борун мебора, мақсад таман дига намебини мола. ин таман ҳам айҷора маҳкам кард. ай моло дур боши, ӯ сари молта набини. мезебиш дар ҳамин ки метавона ягон гирк ё ки хирс нападения кунад, ту намефаҳмӣ. просто мол метавона тақсим мешава, дар таман намебинад. ба ҳамон хотир дӯстои азиз, дар ҳамин моментҳо бояд ҳушёр бошӣ. ина таман уже ҳамаро маҳкам кард. ай ҳама рӯзи ҳамин безебам рӯзи ҳамин борунӣ. ай дар ҳамин борун мол чарондан умуман гуфтаи гапҳо намефорад. як ҳисоб қинай дӯстои азиз. чор тараф ҳама таман шид, уже даже пеши пора намебинӣ.
баъди ним соат дӯстои азиз аврам хес рафт боло рафт. Аврига омада сатаи пеш. Ҳаминҷо омадем ки як кав қанатош тар шидааст. Парида натунист, тарафи сангу давид. Инҷа омадем ки успетш накардем. Парид рафт. Дар туман мол тичид. 10-15 сар дар инҷа монд, мошини рафт. дар комментария ҳама бисёр савол додан дӯстои азиз ки ҳама саволи бисёр дӯстои азиз ҳамин буд ки мақсад ҷо надорем дар хона нигаҳ кунем чӣ хелай мешавад ё ки не. Ҳама хубаш дӯстои азиз ҳамун хунае, барое ки на я борунай, на я барфай, ҳамун гандуму ҷаву макайра ярма менӣ метиш ва я меъёри муайян қати беҳад хуб мешавад барои фарбӣ, барои вазнгирӣ, весгирӣ беҳад фоида дорад. Метавонед ҳамин корро кунед дӯстои азиз. Касое ки ҷо надорад, касое ки ҷо доред дӯстои азиз, ин ҳамин берун мебарои майда майда тиёқи дар дастат мегарди айдами мол. Борун зада истааст. ин тарафи қишлоқ чӣ ки мебинед. насиб боша мечаронем 1-2 соатига баъд мебаремшон. барое ки бисёр борун мезанад, як хелаш хароб боша агар молад ё ки ҳам барои майда ки борун занаш мақсад тар мешавад, азоб мекашад, ҷавра мегӯянд дар ҷои мо. Дига як ҷаврат ки бизанад тамом. дига мебарӣ калаша мегирӣ, дегда мепартоӣ, жарит менӣ, тамом.